100% бе ягон шубҳа ӯ якум рақами панфупанд аст ва ӯ аниқ беҳтарин дар таърихи вазни сабук аст. қасам мехӯрам, агар ки Дана Уайт ба ман шартномаи ҷанг бо Дуплесиро равон кунад, ман имзо мегузорам. дӯстон, чӣ гуна ки медонед, мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. дар ин ширкат шумо ҳама намуд дороҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд, ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. рақамҳо дар рӯи экран, ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Дана, Ислам баромади беҳтарин нишон дод. Оиди баромади ӯ ва оиди дар муддати кӯтоҳ баромадан чӣ фикр дорӣ? олиҷаноб, ҳардуяшон, коре ки Майкану кард, ин муҳорибаро қабул карда дар муддати кӯтоҳ баромад ва кори кардаи чемпион. ӯ ба ман гуфт, бародар, ман чемпионам, ман хоб мерам ва рақиб кӣ мешавад фарқ надорад. Ман бедор мешам ва барои ҷанг бо касе ки набошад тайёрам. ӯ баромад ва коре ки бояд мекард ҳамон корро кард. барои ҳамин ӯ ваҳшӣ аст. ман дида истодам ки бисёри одамон мегӯянд ки барои ин рафтор ӯ арзанда аст ки якум рақами панфупанд бошад. ӯ бе ин ҳам якум рақами панфупанд аст. ба версия ту чӣ? бале, ман розӣ. акнун ҳама қонеъ шуд. ман ӯро якум рақами панфупанд номидам. бале, билохира мо ин корро кардем. бо Арман сарукан шумо чӣ кор мекунед? боз ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳед ё ки барои ин чизро соҳиб шудан ӯ бояд ки ягон муҳорибаи дигар гузаронад? ӯ бояд ки каме кор кунад. ман ягон вақт намехоҳам ки ягон кас бо осеб баромад кунад. ва медонед, мо аллакай дар чунин мавқеъ будем. ӯро табибони мо, ӯро хезер аз UCPI дида баромад ва аз тамоми ҷангварон пурсед. онҳо беҳтарин дар ҷаҳонанд. ва медонед, баъзе вақт ту имкониятҳоро аз даст медиҳӣ. бо ӯ ҳамин кор рух дод. барои ҳамин мебинем ки соли 2025 ӯ чӣ нишон дода метавонад. ба фикри ту ҷангида метавонист? ман намедонам, ин чизро ман намедонам. танҳо худи ӯ медонад. фигурҳои туро оиди Мераб Двалишвили шунидан мехоҳам. ӯ бо Умар баромади беҳтарин нишон дод. умуман оиди Мераб чӣ мегӯӣ? суръате ки ин шахс медиҳад, ҳаҷми корие ки ӯ мекунад. медонед, ман дар панҷум раунд каме дар ҳайрат будам. ӯ хаста шуда наменамоид ва ман фикр кардам ки ӯ маро дар панҷум раунд шикаст медиҳад. аммо дар натиҷа ӯ каме эҳтиётона ҷангид. лекин ӯ хуб менамоид ва бале, Мераб имрӯз баромади беҳтарин нишон дод. имрӯз Ислам ғалабаҳои пайдарҳами худро 15 то кард ва танҳо Андерсон Силва аз ӯ дар пеш аст ва ӯ дар ҳимояи камарбанд рекорд гузошт. оё ту ӯро бузургтарин ҷангвари вазни сабук дар таърих мешуморӣ? 100% бе ягон шубҳа ӯ якум рақами панфупанд аст ва ӯ аниқ беҳтарин дар таърихи вазни сабук аст. савол оиди турнири навбати UFC 312 Хамзат Чимаев дар вазни миёна дар кадом зина аст? ӯ бо ғолиби муҳорибаи Дуплеси Стрикланд меҷангад ё ин ки ӯ бояд боз ягон муҳорибаи дигар гузаронад? ман фикр мекунам ки ӯ барои унвон меҷангад. Ислам, ин ғалабаи хеле ва хеле ҳайратовар буд. финиш дар якум раунд. чӣ қадар ту аз баромади худ қаноатмандӣ? ман хеле қаноатмандам. ҳама вақте ки ман муҳорибаро дар якум раунд ба анҷом мерасонам, ман қаноатмандам. бе зарар, бе осеб. чунки баъди муҳорибаи гузашта ман осебҳо доштам ки маро як моҳи дигар ғам доданд. аммо ҳозир ман худро беҳтарин ҳис мекунам. ягон чиз маро нороҳат намекунад. ягон ҷой ман дард намекунад. ту барои ин ҷанг чӣ гуна омода шудӣ? оё ту муҳорибаҳои Майканоро тамошо кардӣ ва оё кӯшиш кардӣ ки нақша барои ҷанг созӣ? рости гап, ман як муҳорибаи ӯро тамошо кардам. зидди Ҷейлин Тернер. танҳо ҳамин муҳорибаро, чунки ӯ низ чапдаст аст ва дирӯз ман танҳо ҳамин ҷанги ӯро тамошо кардам. ман бе ин ҳам медонистам ки Майкано чӣ гуна меҷангад. чунки ман дар Бразилия будам вақте ки ӯ бо ҳамдастаи ман Зубайра Тухугов ҷангида буд. ва ин ғалабаи худро ман ба Зубайра мебахшам. ҳамон дафъа Зубайра бой дод, аммо акнун ман қасд гирифтам. дар инҷа Дана Уайт буд. пеш ӯ Ҷон Ҷонсро якум рақами панфупанд меномид, аммо имрӯз ӯ фикри худро тағйир дод ва туро якум рақами панфупанд ва бузургтарин ҷангвари вазни сабук дар таърих номид. гӯй ки ин таъриф ва иқроршавӣ аз Дана Уайт чӣ гуна аст барои ту? фикр мекунам ки акнун ман барои дар толори шарафи UFC ҷой гирифтан хеле наздик шудам. ва албатта ки ту ҳоло ҳам чемпионӣ, аз ҳамин сабаб барои ту бояд рақиб ёбанд. лекин фикр мекунам ки акнун ту худат вариант пешниҳод карда метавонӣ. ва Дана Уайт гуфт ки муҳорибаи туро зидди Арман такроран ташкил намекунанд. гӯй ки ҳаст муҳорибае ки ба худи ту шавқовар аст.
ин вазифаи ман нест. Ман ҷанговарам. Ба ман танҳо шартнома равон кунед. Тамом. Ба ман нишони нав ва кори нав дар кор аст. ман фаъолона баромад кардан мехоҳам. ислам, ба назар гирифтан ки ту чӣ гуна ғолиб мешавӣ ва Дана туро бузургтарин ҷангори вазни сабук дар ҳама замон номид. Гӯй ки оё ту дар фикри ба вазни миёна баромадан ҳастӣ? ман чунин мегӯм. Ман намедонам ки ин кор кай рух медиҳад, аммо ман аллакай гуфта будам. ман аз ин варзиш бе дуюм камарбанд намерам. ба ман дуюм камарбанд дар кор аст. ана баъди ин кор мо метавонем гап занем ки ман бузургтарин ҳастум ё не. аммо ҳозир ҳадафи ман дар ду вазн чемпион шудан аст. ман намедонам бачаҳо, ин кор дар муҳорибаи навбатӣ мешавад ё ин ки баъд. аммо ман ҷангиданро идома медиҳам, ғолиб шуданро, камарбандро ҳимоя кардан. чӣ қадар ҳимояи камарбанд ба UFC дар кор бошад, ман ҳамон қадар ҳимоя мекунам. ва вақте ки онҳо ба ман чунин имкониятро медиҳанд, ман дар ду вазн чемпион шудан мехоҳам. гӯй ки мотиватсияи асосии ту ҳимояи камарбанд аст ё ин ки ту ба монанди дигар ҷангварон ҳадаф мемонӣ ки дар ду вазн чемпион шавӣ, ё ин ки мисол ба монанди Алекс Перейра, ӯ ҳатто дар се вазн чемпион шудан мехоҳад. чунин корҳо ба ту илҳом мебахшанд? бале, ман ҳам дар се вазн чемпион шудан мехоҳам. ба ман танҳо чунин имкониятро диҳед. ман тайёрам ки зидди Дуплеси ҷангам. агар ки ба ман ин шансро диҳанд, ман тайёрам ки бо ӯ ҷангам. қасам мехӯрам, агар ки Дана Уайт ба ман шартномаи ҷанг бо Дуплесиро равон кунад, ман имзо мегузорам. ислам, гӯй ки баъди муҳорибаи Умар, баъди мағлубияти ӯ, эҳсосотҳои худро идора кардан душвор буд. ман гармоишии бадан мекардам, аммо муҳорибаи ӯро тамошо кардам ва бале, ман каме ғамгин шудам. лекин Умар худро хуб нишон дод. Умар ҷавон ва гурусна аст. ӯ вақт дорад. аз сабаби ҷавон будан ӯ дар ин ҷанг баъзе иштибоҳҳоро кард. Мераб кори худро хуб иҷро кард, лекин муҳориба наздик буд. медонед, Умар қариб ки зарар надид. ӯ зарбаҳои хуб мезад. илова бар ин дасти ӯ шикаст. ман 100% боварӣ дорам ки ӯ бармегардад, чунки ӯ ҷавон ва гурусна аст. ва ӯ чемпиони UFC мешавад иншааллоҳ. ислам, ту гуфтӣ ки ба дигар вазн рафтан мехоҳӣ, аммо дар ин ҷо аллакай Илия Топурия навишт. намедонам ту дидӣ ё не. ӯ навишт ки туро фавран шикаст медиҳад ва ин кори осон мешавад. ту ба ӯ чӣ ҷавоб дода метавонӣ? ҳамаи рақибон маро дар якум дуюм раунд фавран шикаст додан мехоҳанд. ҳама ин суханҳоро мегӯянд. лекин чӣ гуна ки ман гуфтам, 70 килограмм вазн кунед ва ба октагон дароед. баъд мебинем ки кӣ киро фавран шикаст медиҳад. ислам, ту гуфтӣ ки як касро бахташ баландӣ кард. ин суханҳо оиди Арман буданд? бале, оиди Арман, чунки ман барои ин ҷанг сахт омода шудам. 3 моҳ пеш аз муҳориба мо омодагиҳоро дар кӯҳҳо оғоз кардем. баъдан дар Махачкала идома додем. ва ман барои ҳама рақиб омода будам. дар ин ҷо бисёриҳо ҳайрон мешаванд ки ман ҷангро дар муддати кӯтоҳ қабул кардам. ман ба шумо гуфта будам, ман барои махсус як рақиб омода намешавам, ман барои ҷанг омода мешавам. ва дар ин муҳориба ман 100% омода будам. ман дар ҳамаи марҳилаҳои тамринӣ ба пуррагӣ тамрин кардам. ҳамаи марҳилаҳои тамринҳоро ман аз 0 то 100% гузаштам. ва ман зидди ҳама рақиб омода будам. ҳастанд рӯзҳои нохуб, вақте ки ман ба октагон мебарам. ҳар гуна корҳо рух медиҳад. осеб мегирӣ ё бемор мешавӣ. аммо имрӯз ман 100% тайёр будам.